Салом алейкум. Мо ба амрӯи шумо давом медиҳем дарсҳои физикиро, яъне мисолҳои физикиро аз ММТ. Ва мо дар мисоли 43 қарор дорем бо амрӯи шумо. Ва дар ин ҷо гуфта шудааст, ки барои ҳосил кардани ҷараёни электрӣ мотори муҳаррики электрӣ бояд дар як сония 50 гардиш кунад. Басомади гардиши ротор чӣ қадар хоҳад буд? Мо медонем, ки даври гардиш бо ҳарфи Т ишора карда мешавад ва ин баробари вақт тақсими миқдори гардиш аст. Миқдори гардишро бо ҳарфи N ишора мекунем, N-и англисӣ, ва вақтро бошад бо ҳарфи Т. Ин мешавад даври гардиш ба мо. Басоматро биёед мо бо ҳарфи ню ишора мекунем. Ин ҳарфи ню мебошад ва ню баробари 1 тақсими Т аст. Ва ба ҷои Т мо дар ин формула мегузорем Т-ро тақсими N. Хоб, вақте ки Т тақсими N-ро мо гузоштем, ва басомат мешавад баробари N тақсими Т, яъне ки N ба боло меравад, Т дар поён меистад дар махраҷ. Хоб, анакун мо бо амрӯи шумо басоматро меёбем, яъне ки дар як сония 50 гардиш мекунад. 50 ин миқдори гардиш мебошад ва дар як сония. Хоб, мо мондем 50 тақсими 1 мешавад 50, яъне ки 50 гардиш дар як сония. Ва ин мешавад ҷавоби Д. Мегӯем, ки басоматро бо герц ишора мекунанд, бо ҳерц, яъне ки измеряется в герцах, яъне ки бо герц ҳисоб мекунанд. Биёед мегузарем ба машқи 44. Мошин аз рӯи траекторияи масири дар расм тасвир ёфта ҳаракат мекунад. Дар кадом нуқтаи масир ронанда бояд бо мошини суръати хатти камтарин бахшад, яъне ки суръаташро кам кунад. Яъне ки мо медонем, ки дар ин ҷо нуқтаи С повороти бисёр ҳам шиддатнок дорад. Аз ҳамин сабаб бояд дар нуқтаи С чӣ кор кунад? Ронанда суръаташро кам кунад. Хоб, дар ин ҷо бошидагар мо варианти С-ро интихоб мекунем ба амрӯи шумо. Мегузарем ба машқи 45. Дар як сония ротори генератор 50 гардиш мекунад. Даври гардиши ротор чӣ қадар аст? Яъне ки боз менависем, Т баробари як сония мешавад, миқдори гардиш ин 50 аст. Даври гардиши роторро мебинем, яъне ки даври гардиш Т баробари мешавад Т тақсими N. Хуб, дар ин ҷо ҳаст як сония ва 50-ро мегузорем 50 гардиш. Ин баробари мешавад 0.02 сония. Хуб, дар ин ҷо ҳаст ҷавоби Д 0.02 сония. Мо ин вариантро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 46. Хуб, дар машқи 46 гуфта шудааст, ки се мошин дар як вақт аз нуқтаи А ба муқобили ақрабаки соат ҳаракат ро сар карданд. Басомади гардиши кадом мошин аз ҳама зиёдтар аст? Агар бинем басомади гардиши аз ҳама кадоми ин мошинҳо зиёдтар аст, ба муқобили ақрабак ҳаракат мекунанд, яъне ки ин тавр ҳаракат кардаанд, муқобили ақрабаки соат, мебинем, ки мошини як аз ҳама зиёдтар роҳро тай кардааст. Яъне ки аз ин бармеояд, ки мошини як аз ҳама басомади калонро дорост. Аз ҳамин сабаб мо мошини якро дар ин ҷо варианти А мебошад, бо шумо интихоб мекунем. Ва дар 46-ум савол А-ро интихоб мекунем. Хуб, 47-ум савол. Мисол, даври гардиши Замин дар гирди меҳвараш тахминан чӣ қадар аст? Яъне ки дар як шабонарӯз Замин дар гирди меҳвари худ як маротиба давр мезанад, яъне ки дар 24 соат. Ин мешавад ҷавоби Д. Ин саволҳоро бояд шумо конкретно донед. Хоб, ин саволҳо бисёр осон ҳастанд. Сақои дар расм тасвир ёфта аз нуқтаи А мунтазам ҳаракатро сар мекунад. Агар сақо дар нуқтаи С аз ҳаракат боз монад, ба кадом кунҷи гардиш мекунад? Хоб, бинед, аз нуқтаи А ки сақо сар кард гардишро то нуқтаи С гуфтаанд, яъне ки дар ин ҷо чанд градус вобшим сақо ҳаракат мекунад? Мо медонем, ки прекрасно, ки 180 градус сақо ҳаракати худро то нуқтаи С давом додааст. Яъне ки 180 градус мебошад. Дар нуқтаи Д 90 градус, дар нуқтаи С 180, дар ин ҷо дар нуқтаи Б 270 ва дар нуқтаи А бошидагар як даври пурраро мекунад ва ин 360 градус мешавад. Ва дар ин ҷо мо бо амрӯи шумо ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Хуб, меравем ба машқи 49. Ҷисм ҳангоми
аз рӯи давра ҳаракат кардан дар 10 сония масофаи 60 метрро тай мекунад. Суръати хаттии ҷисмро ёбед, яъне ки боз ҳамун v баробари l тақсими t мешавад. Хуб, l мешавад ба мо 60 метр тақсими 10 сония. Хуб, ин мешавад 6 метр тақсими сония. Хуб, ин дар системаи Си аст. Аз ёд набароед ки дар системаи Си ҳамавақт метр, секунд, герц, боз чӣ? Ну, манам хеле чизҳоеро истифода мебарам, ки бояд ҳамавақт дар системаи Си бошад, яъне ки килограмм, метр, метр квадрат, метр куб. Хуб, ино ҳамаш дар системаи Си. Барои намун вақте ки сантиметр дода шуда бошад ба шумо дар мисолҳо, ҳамавақт инро бояд ба метр квадрат, ба метр табдил бояд диҳед. Мегузарем ба машқи панҷуҳум. Ҳангоми якбора бозистодани автобус мусофирони дар он нишаста ба кадом самт майл мекунанд? Ин мешавад ба самти пеш, инро мо медонем. Хуб, ин мешавад ҷавоби нет, ба самти пеш ин ҷавоби б аст. Хуб, ба пеш ҷавоби б-ро интихоб мекунем бо шумо. Машқи 51. дар ин ҷо аллакай зичӣ мешавад. Биёед якбора ман формулаи зичиро менависам. Формулаи зичӣ бошад, агар дар ин ҷо биёед менависем. м баробари зичи зарби ҳаҷми манамин ҳаҷми ҷисм. Хуб, масса баробари зичи зарби ҳаҷм мешавад. Зичи ба килограмм метр куб мо бояд чӣ кунем? Ишора кунем. Хуб, машқи 51 оид ба зичи ҷисмҳои дар паллаҳои тарозу гузошта шуда чӣ хулоса баровардан мумкин аст? Бинед ки ҳаҷми якум ҷисм назар ба ҳаҷми дуюм ҷисм калонтар аст. Ва аз ин бармеояд, ки вақте ки ҳаҷмаш калон бошад, значит зичиаш кам аст, чунки дар ин ҷо тарозу чӣ хел гӯем? Яъне ки находится в равновесии, яъне ки тарозу дар шакли баробарӣ истодааст бо ҷисми якум ва ҷисми дуюм. Дар ин ҷо бармеояд, ки ҷисми дуюм хуб зичии бисёртар дорад ва ҷисми якум абъёми зиёдтар дорад, яъне ки ҳаҷми зиёдтар дорад. Ва аз ҳамин сабаб онҳо баробар истодаанд. Дар ин ҷо бошад, агар мо варианти С-ро интихоб мекунем, зичии ҷисми дуюм зиёдтар аст. Хуб, зичии ҷисми дуюм зиёдтар ки бошад, мо варианти С-ро интихоб мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 52. Ба резинҳои яхела сафҳои алюминӣ, миси нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмҳояшон баробару бастанд. Резинҳо тавре ки дар расм нишон дода шудааст дароз шудаанд. Ба кадом резин сафҳои нуқрагӣ баста шудааст? Зичиҳои моддаҳо ба чунин рақамҳо баробар ҳастанд. Хуб, мебинем, ки дар ин ҷо сафҳои нуқрагӣ дар кадом вазн ҷойгир шудааст? Хуб, ба кадом резин пайваста шудааст? Ё мебинем, ки дар ин ҷо зичиҳои моддаҳоро, яъне ки бинед, агар зичии модда кам бошад, агар значит резина кам ба поён ҳаракаташро мегирад. Хуб, яъне ки кам хам мешавад, агар гӯем, хато намекунем. Хуб, якумаш бошад, агар ин аз алюминий аст, барое ки зичии кам дорад. Дуюмаш бошад, агар ин аллакай аз мис мебошад ва аз мис ин сеюмаш мебошад. Аз нуқра бошад, агар 2500 мешавад. Хуб, килограмм на метр куб, ин мешавад ҷавоби дуюм. Ин ду ҳаст ва мо варианти С-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Яъне ки хуб, бинед, агар зичии бисёр бошад, агар ҳамон қадар ҷисм ба поён ҳаракат мекунад, яъне ки ҳамон қадар резинаро кашиш медиҳад. Ва дар ин ҷо бошад, агар тилло аз ҳама вазнинтар аст ва аз ҳамин сабаб резинро аз ҳама зиёдтар ба поён кашиш медиҳад. Дар ин ҷо бошад, агар нуқра ин дуюм мебошад ва мо бо ҳамроҳи шумо варианти С-ро интихоб мекунем. Так, мегузарем ба машқи 53.
зарфҳои яхела ҳаҷми ҳар кадомаш 1 литрро бо моеъ пур карда шудаанд. Якум бо бензин, дуюм бо керосин, сеюм ба об ва чорум бо симоб. Зичии моеъҳо мувофиқан ба чунин рақамҳо баробар аст. Массаи зарфи бо кадом моеъ пур карда шуда аз ҳама зиёдтар аст. Яъне ки ҳаҷмҳои яхела бошанд агар вақте ки ҳаҷмҳои яхела бошанд агар мо ҳамагӣ аз рӯи манамин зичии хулоса бароварда метавонем ки кадом зарфи бо моеъ пуршуда вазнинтар мешавад. Яъне ки дар ин ҷо зичӣ аз ҳама зиёд симоб дорад ва дар ин ҷо аз ҳама вазнинтарин ин зарфи симобӣ мебошад. Ва мо ба ҳамроҳи шумо варианти б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар мисоли 53. Варианти б. Мегузарем ба машқи 54. Хуб мебинем. Бо резинҳои яхела борҳои алюминӣ мисли нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмҳояшон баробару бастаанд. Резинҳо тавре ки дар расм нишон дода шудааст дароз шудаанд. Ба кадом резин барои тиллоӣ баста шудааст? Яъне ки бори тиллоӣ баста шудааст. Хуб, мо медонем ки назар ба дигар металлҳо тилло аз ҳама зичии бисёрро дорад. Яъне ки аз ҳамаи вазнинтар мебошад. Аз ҳамин сабаб варианти С-ро мо интихоб мекунем. Яъне ки дар чорум бор ин ҳаст тилло. Хуб, баъда ин омадааст дар варианти С. Кадом металл нигарид ба ҷалба дар симоб намеғӯтад? Кадом металл яъне ки дар симоб намеғӯтад? Биёед инро худтон фикр кунед ва мо мегузарем ба машқи 56. Ба резинҳои яхела борҳои алюминӣ мисли нуқрагӣ ва тиллоӣ ҳаҷмҳояшон баробару бастаанд. Резинҳо тавре ки дар расм нишон дода шудааст дароз шудаанд. Ба кадом резин бори алюминӣ баста шудааст? Яъне ки бори алюминӣ медонем ки назар ба дигар металлҳо аз ҳама сабук ҳаст ва ин мешавад ҷавоби А. Дар 56-умаш мешавад ин ҷавоби А. Хуб, биёед мегирем дар 56-умаш ҷавоби Аро ва мегузарем ба 57-ум мисол. Агар массаи сим ба чунин 5400 килограмм ва ҳаҷми он ба 2 метр куб баробар бошад, ин сим аз кадом металл сохта шудааст? Яъне ки мо истифода мебарем формулаи зичиро М баробари ро зарби В. Хуб, дар ин ҷо бояд мо зичиро ёбем, яъне ки зичиҳо дода шудаанд, мо зичиро меёбем. Аз ин ҷо агар мо зичиро ёбем, зичи баробари М тақсими ҳаҷм мешавад. Яъне ки масса тақсими ҳаҷм мешавад ва массаро мо мемонем 5400. Хуб, 5400 килограмм тақсими 2. Ин чанд мешавад? Биёед хуб дар дар ин ҷо менависем 5400 тақсими 2 ин мешавад 2700. Хуб, 2700 килограмм тақсими метр куб. 2700 килограмм тақсими метр куб ва ин мешавад алюминий. Алюминий бошад агар дар ин ҷо ҷавоби А. Ва мо Аро бо ҳамроҳии шумо дар ин ҷо интихоб мекунем. Хуб, бо ҳамин дар имрӯз мо ба поён мерасонем ва боз дар сои оянда мо чунин масъаларо бо шумо ҳал мекунем. Хайр.